Ба барномаи Ахбори Озодӣ хуш омадед. Ман Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. Дар студия ҳамроҳи шумо азизон дар 15 дақиқаи барномаи имрӯз 25 сентябр ин мавзӯъҳоро дорем. Дар интизори бозгашт ба ватан дар марзи Русия шаҳраки хаймаҳои садҳо муҳоҷирони банд монда пайдо мешавад. Барои надоштани ниқоби тиббӣ дар донишгоҳҳо ҷазо медиҳанд ва ё чӣ гуна донишҷӯёни тоҷик зери забонхат имзо мегузоранд. Ин дарс сар мешавад то синфа надошта бошӣ, дарсода намемонанд омадан. Ва дар Қандаҳор аввалин маркази фитнес барои занон таъсис ёфт. Баъзе равшанфикрон машқгоҳро макони бадахлоқӣ мепиндоранд. Чизе ки маро хеле нороҳат сохт аксулъамали мардои мо буданд, махсусан мардҳое ки таҳсил карда буданд, мардоне ки дар медиа кор мекарданд. Аммо аз як хабари дигар оғоз мекунам. Хабаргузориҳои русӣ бо такя ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ менависанд, дирӯз дар сафорати Тоҷикистон дар Москав ҷанҷол сар задааст. Аз ҷумла оҷонсии хабарии Москав ва РЕН-ТВ хабар медиҳанд. Як зодаи 37-солаи Тоҷикистон ба мутахассиси пешбари сафорат ва ронанда, ки мақоми дипломатӣ надоранд, ҳамла мекунад. Дар натиҷа бинӣ ва ангушти дасти мутахассиси сафорат шикаста, майнааш ҷароҳат бардоштааст. Ронанда маҷрӯҳ нашудааст. Нисбати ҳамлавар, ки бекор монда будааст, барои нақзи қоидаҳои вуруд ба қаламрави Русия санади маъмурӣ тартиб дода шудааст. Сафорати Тоҷикистон дар Москав ба зангҳои Радиои Озодӣ посух надод. Бинобар баста будани марзҳо, ҳазорон шаҳрванди Ӯзбекистон дар Русия бо умеди бозгашт ба ватан дар урдугоҳҳои муваққатӣ хайма задаву мунтазири иҷозати убури марз мебошанд. Бузургтарин урдугоҳҳои муҳоҷирон дар минтақаҳои Ростов ва Самара ташкил карда шуданд. Мақомоти маҳаллӣ барои муҳоҷирони ҷамъшудаи узбек шаҳракҳои муваққатиро ташкил кардаанд, аммо ҷойҳо ва хӯроки гарм на ба ҳама мерасанд. Ғизо намедиҳанд, бо пули худ мехарем. Чой дар ин ҷо хеле гарон аст. Дар ин шаҳраки хаймаҳо, ки дар Каменски Шахтинск ташкил шудааст, муҳоҷирони бандмонда аз Ӯзбекистон зиндагӣ доранд. Аз рӯзи 9 сентябр дар ин шаҳр ҳолати фавқулода эълон шудааст. Ҳазорҳо муҳоҷири корӣ мехоҳанд, ки ба воситаи вилояти Ростов ба Ӯзбекистон раванд. Ният доранд, ки бо қатор ё поезд раванд. Қаблан чандин ҳазор муҳоҷир дар дохили Ростов хайма зада шаҳракеро ташкил карданд. Аммо мақомоти ин вилоят тасмим гирифтанд, ки ин урдугоҳ ё шаҳраки муҳоҷирони дармондаро ба Каменски Шахтинск кӯчонанд. Ин танҳо урдугоҳ нест, ин як қаламрави азим аст. Дарахтон ва навдаҳоро тоза карданд, тамоми ҳудуди шаҳракро тоза карданд. Дар як моҳи ахир аллакай 3 қатори махсус аз Каменски Шахтинск ба Ӯзбекистон рафтааст. Ҳоло дар урдугоҳ чандин ҳазор муҳоҷири дигар интизори бозгашт ба ватан ҳастанд. Дар атрофи шаҳрак низомиён навбатдорӣ мекунанд. Мутаассифона, интизом дар урдугоҳ хуб нест, вале вазъ зери назорат аст. Бо онҳо суҳбатҳо баргузор мешаванд. Ба берун ва мағоза бениқоб баромадан манъ аст. Айнан чунин вазъ дар вилояти Самара ҳам мушоҳида мешавад. Он ҷо муҳоҷирон аз минтақаи Оренбург, ки бо Қазоқистон ҳаммарз аст, оварда шуданд. Аксарият кӯшиш карданд, ки тавассути сарҳади Русия ва Қазоқистон ба ватани худ баргарданд, аммо Қазоқистон ба далели пандемияи коронавирус марзҳои худро бастааст. Ҳоло дар наздикии шаҳри Кинел як шаҳраки дигари хаймаҳо барои ҳудудан 1000 нафар ташкил шудааст. Москавиҳо ва узбекони Москав хеле кӯмак карданд. Дирӯз дар 2 мошин хӯрокворӣ ва либоси гарм оварданд. Людмила Мелниченко, сокини Кинел, ба муҳоҷирон маводи зарурӣ дастрас мекунад. Ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ маъракаи ҷамъоварии маблағ ва маводи ниёзи аввал ва сару либосро роҳандозӣ кардааст. Ихтиёриён аз Самара ҳам сокинони урдугоҳро бо либоси гарм таъмин мекунанд. Онҳо бо роҳандозии як маъракаи хайриявӣ дар як мошин ба шаҳраки хаймаҳо либоси гарм оварданд. Сокинони шаҳрак иқрор мешаванд, ки охирин маблағҳои худро дар ин ҷо сарф карданд. Ҳоло ба ҳисоби ихтиёриён дар вилояти Самара ҳудудан 2500 муҳоҷир мунтазири бозгашт ба ватан мондаанд. 7 нафар бо 4000 рубл 2 хайма гирифтем, вале инҳо ба хайма ҳам монанд нестанд, балки монанд ба коғази рангинанд. Шабона хеле сард мешавад. Ҳафтаи равон сухангӯи Вазорати нақлиёти Ӯзбекистон эълон кард, ки рӯзи 21 сентябр бо қаторҳои махсус 1800 нафар ба кишвар баргардонда шуд. Бо қарори ҳукумати Русия, муҳоҷироне ки ба далели баста будани роҳҳо дар ин кишвар дармонданд, метавонанд санадҳои будубоши худро бемушкил дароз кунанд. Шумо барномаи хабарии Радио Озодиро тамошо доред. Дар баъзе аз донишгоҳҳои Тоҷикистон аз донишҷӯён баёнот гирифтаанд, ки дар дохилу беруни мактаби олӣ ниқоби тиббӣ бипӯшанд ва фосилаи ҷисмониро риоя кунанд, вагарна ҷазо хоҳанд гирифт. Масъулони донишгоҳҳо мегӯянд, ин кор аз ночорӣ аст, чун на ҳамаи донишҷӯён қоидаҳои беҳдоштиро риоя мекунанд. Донишҷӯён дар навбати худ аз он нигаронанд, ки гирифтани баёноту имзо барояшон дарди сари наве эҷод накунад. Ҳамкорони мо аз телевизиони Настоящее время мавзӯъро пайгирӣ карданд. Гузоришро Мирзонаби Холиқзод тақдим мекунад. Дар донишгоҳи кишоварзӣ аксари донишҷӯён ба қарори раҳбарият дар бораи гирифтани баёнот барои пӯшидани ниқоби тиббӣ мухолиф нестанд. Онҳо мегӯянд, бе ин қарор ҳам бидуни ниқоб ба донишгоҳ ворид шудан ғайриимкон буд. Омӯзгорон донишҷӯи бениқобро аз дарс хориҷ мекарданд. Дар долонҳои муассиса ҳам ихтиёриён риоя шудани қоидаҳои бехатариро аз ҷониби донишҷӯён назорат мекунанд. Ҳуҷҷат имзо кардан, ки ҳамаи қоидаҳоро риоя мекунем. Ин дарс сар мешавад, то синфа надошта бошӣ, дарсода намемонанд омадан. Баъд дастода антисептик мепурсанд. Хеле ҷазо надорад. Нависагӣ набуданд, ки хориҷ мекунем, хеле набуд ба фикрам. Нависагӣ набуданд. Не, мо сахт муқафанам, хеле ки ҳама бояд ба қонун риоя кунад. Мо барои ки бояд дигаронро зарари накунем, дигар мо бачаҳо паси сар мекунем, бемор ки муаллимои мо чӣ хеле муаллимои калонсол ҳастанд. Ва агар ки мо чӣ накунем, ва ё бемор мешаванд. Қарори гирифтани баёнот аз донишҷӯён дар донишгоҳи аграрӣ аз ҷониби ситоди мубориза бо паҳншавии коронавирус қабул карда шудааст. Масъулини ин донишгоҳ мегӯянд, онҳо тавсияҳои Вазорати маориф ва ситоди кишварро оид ба мубориза бо ковид-19 омӯхтанд. Аммо донишгоҳ мегӯяд, масъалаи ихроҷи донишҷӯён барои ин кор дар назар нест. Ба гуфти омӯзгорон, аз чунин чораҳо танҳо дар ҳолати зарурӣ мешавад истифода кард. Огоҳонида мешавад ва тамоми донишҷӯҳо имзо гирифта шудагӣ аст, ки яъне бо маскаҳо, бо даҳанбандҳо бояд дар донишгоҳ гарданд, масофаи иҷтимоиро риоя кунанд. Ҳангоми нашудан огоҳонида мешавад. Дар маротибаи дуюм риоя накардан мо ҳатман падару модарро даъват мекунем, суҳбат мегузаронем ва дар ҳолати нашудан метавонем то аз донишгоҳ хориҷ карданам мо. Омори гирифторони ковид-19 дар Тоҷикистон ба фарқ аз кишварҳои ҳамсоя камтар нишон дода мешавад. Шурӯъ аз моҳи июл пизишкони маҳаллӣ дар як рӯз аз 30 то 50 ҳолати навро ошкор карданд. Аммо санҷиши дурустии ин омор душвор аст. Васоити ахбори оммаи давлатӣ танҳо дар бораи риояи чораҳои бехатарӣ суҳбат мекунанд ва аз ин мавзӯъ худдорӣ мекунанд. Дар ҳамин ҳол дар шабакаҳои иҷтимоии моҳи охир истифодабарандагон аз марги зиёди нафарон аз ин беморӣ хабар додаанд. Ин гуна хабарҳо ҳанӯз қабл аз расман эълон кардани вуҷуди коронавирус дар Тоҷикистон ҳам садо медоданд. Мақомот 3 апрел аз аввалин ҳолати сирояти ковид-19 дар кишвар расман эълон карда буданд. Барномаро идома медиҳем ва меравем ба Афғонистон. Бисёриҳо дар олами ислом ва ҳатто дар Тоҷикистон ҳам ба варзиши занон назари нек надоранд. Аммо ба ин нигоҳ накарда, як хонуми афғон дар шаҳри Қандаҳор, дар як ҷое ки қароргоҳи аслии толибон аст, таваккал намудаву варзишгоҳ шуд. Ин иқдоми ӯ аз сӯи сокинон пуштибонӣ ёфт ва муштариёни доимӣ низ дорад. Искандари Хоҷамирзода мавзӯъро идома медиҳад. نام من مریم دورانی است. من باشنده ولایت قندهار می باشم و کسی هستم که اولین باشگاه ورزشی یا کلپ ورزشی را به زنان در ولایت قندهار به نام ملکه ثریا ایجاد کرد. این خانم 36 ساله زمان وکیل مردمی شورای ولایت قندهار نیز بوده و در سال 2012 از دست خانم پرزیدنت ایالات متحده آمریکا میشل اوباما جایزه بین المللی شجاعت زنان را گرفته است. او رهبری یک رادیوی محلی بخشیده به امور زنان را بر دوش داشته، سال گذشته جرأت کرد در قندهار تالار ورزشی خاص برای زنان را بنیاد نماید. خب خانم‌ها عکس العملشان بسیار مثبت بود، چون او ضرورتشان بود. ولی متاسفانه چیزی که مرا خیلی ناراحت ساخت عکس العمل مردای ما بودن، مخصوصا مردهایی که تحصیل کرده بودن، مردانی که در media کار میکردن، کسانی که خودشان صاحب همو چی میگن یک ایدئولوژی، یک ایده در جامعه میدانستن، کسانی که فکر میکردن خیلی روشن فکر هستن و با فرهنگ هستن، اونا بودن که خیلی زیاد در قسمت زی جایگاه تخریبات داشتن و مرا توهین و تغییر کردن که این جایگاه یک جایگاه بد و زشت و غیر شرعی حتی بیان کردن. Дар байни солҳои 1996-2001, замоне ки толибон Афғонистонро таҳти тасарруф доштанд, занон аз ҳаққи таълим маҳрум буданду бидуни марди ҳамроҳ наметавонистанд аз хона берун шаванд. Ин тарсу ҳарос ҳанӯз ҳам аз дили занон берун нашудааст. Фотима яке аз 50 занест, ки ҳар рӯз дар ин толор тамрин мекунад. بدون شک بدون ترس و هراس نیست. این موقعیت ما میفهمیم، شما میفهمین که امو هراس و ترس خود خصوصا در قشر خانوما دارا است. اما بازم باز اگه از نگاه دیگه بهش نگاه کنیم که ورزش به تندرستی ما خوب، بدن سالم نگاه میداره و انسان شاد و خرم نگاه میداره، باز امو ترس و هراس خود یک بغل مانده و با امو هدف و امو ایده که داخلی کلاب میشیم و کلگیش از بین میره. Дар манотиқи ҷанубии Афғонистон толибони муҳофизакор аз нуфуз бархурдоранд ва аксари занон дар кӯчаҳои Қандаҳор бурқа мепӯшанд. Вале мардони ҳамсӯҳбат бо хабарнигори Рейтерс мегӯянд, ки аз варзиши занон пуштибонӣ мекунанд. Толори варзишии занон бояд зери маъмурияти занон қарор гирад. Мардон набояд ба толор ворид шаванд, зеро занон дар он ҷо либос иваз мекунанд. Ин гуна толорҳо барои ҳифзи сиҳатии занон заруранд. Баъзе бемориҳоро мешавад бо тамрин муолиҷа кард. Мо мухолифи чунин варзишгоҳҳо нестем ва аз он ҷонибдорӣ мекунем, ки имкони варзиш барои занони афғон бештар шавад. Наздик ба 2 ҳафта мешавад, ки дар Қатар ҳукумати Афғонистон бо толибон роҳҳои хатми ҷанги 20сола дар ин кишварро баррасӣ мекунад. Бисёре аз занони афғон дар ташвишанд, ки бо бозгашти толибон ҳуқуқи онҳо маҳдуд мешавад. Танҳо бахш کلپ ما نه، ورزشی نه، بلکه همه بخش‌هایی که زنان در آنها کار میکنند تشویش دارند و ما نگران این هستیم که ممکن است اگر چنانچه طالبان بیاین و با دولت یک جا شوند و اگر محدودیت‌هایی تعیین میشه تا چه حد خواهد بود. چون تا حدی که من اخبار تعقیب میکنم و میشنویم، خیلی کم ما میبینیم که تغییراتی آمده باشه در مفکوره و طرز بینش طالبان. Ба ҳар ҳол, заноне ки ба ин толор меоянд, аз он хушҳоланд, ки карантини марбут бо коронавирус хотима ёфтаву онҳо имкон доранд бидуни маҳдудият тамрин кунанд. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Ва як хабари дигар ҳам ҳаст. 5 зодаи Тоҷикистонро дар Қирғизистон барои убури ғайриқонунии марз ҷазо доданд. Додгоҳи ноҳияи Лайлаки вилояти Бутканд ҳукми худро нисбати боздоштшудаҳо эълон намудааст. 2 нафари онҳо барои ним сол ба зиндон маҳкум шудаву 3 каси дигар ба пардохти 220 ҳазор суми қирғизӣ муваззаф гардиданд. Додгоҳ ҳукми ихроҷи онҳоро аз қаламрави Қирғизистон содир кардааст. Шаҳрвандони Тоҷикистон, ки сокинони шаҳри Душанбе ва ноҳияи Рӯдакӣ мебошанд, дар додгоҳ гуфтанд, намедонистанд, ки сарҳадро ғайриқонунӣ убур карданд. Ба гуфтаи маҳкумшудаҳо, нафаре бо номи Фатҳулло, ки низ аз Тоҷикистон аст, 10 июл онҳоро барои ҷамъоварии шираи камол ба Ботканд овардааст. Бинандагони азиз, барномаро дар ҳамин сонияҳо ба поён мебарам. Ташаккур барои ҳамроҳ будан. То суҳбати баъдӣ метавонед зери нишонаи www.ozodi.org аз вебсайти Радио Озодӣ истифода кунед ва наворҳои ҷолиб дар Озодӣ видео канали мо дар Ютуб гузошта мешавад. Ман шуморо дар ҳафтаи нав мунтазир хоҳам буд. То 2 рӯзи дигар истироҳати хуб дошта бошед ва Худо нигаҳдори ҳар яки шумо азизон.